салом дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед ин мавзӯи видеои ман дар бораи хона меравад. Касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд метавонанд аз ин пас ба ман муроҷиат кунад. Барои ман таслим гирифтам ки аз ин пас якчанд мавзӯъ оиди савдоҳои хона бо шумо суҳбат кунам ва хонаҳои хуб барои шумо пешкашгузорӣ кунем. Марҳамат, номерои ватсапи ман. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва намедонед ба ки муроҷиат карданатро, марҳамат, ман омодаам ки шуморо реклама кунам ва хонаҳои хуб барои шумо пешкашгузорӣ кунем. Марҳамат, номерои ватсапи ман ҳатман нависен 985 77 90 91 550 ҳунар. Канали мо барои реклама кардани хонаҳои шумо. Зиндаву сарбаланд бошед. ҳатман нависен. мо 24 соат танҳо сайтҳои мо барои реклама кардани шумост. Зинда